сиюжа гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. Тамошобинони доимии телевизиони Баҳористон, салом. Дар студия Алиҷон Талбаков. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 30 декабри соли сипарӣ гардида барномаи нави давлатии рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 тасдиқ намуд. Барномаи мазкур шурӯъ аз январи соли 2022 мавриди амал қарор гирифт. барнома баҳри рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, намудҳои гуногуни варзиш ва таъсиси шароити варзишӣ таҳия гардида идомаи мантиқии барномаи маҷмӯи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 мебошад. тибқи қабули барномаи нави давлатӣ афзоиши шумораи шаҳрвандоне ки ба таври тартибӣ ба варзиши ҷисмонӣ машғуланд дар назар аст. Инфраструктураҳои варзишӣ дар кишвар дар ҳоли рушд қарор дошта, шумораи онҳо ба 10218 адад расидааст. дар ҳамин ҳол шумораи зиёди насли наврасу ҷавон ба варзиш рӯ овардаанд ва ҷараёни машқкунии онҳо бояд тибқи низоми муайян танзим карда шавад. маблағи умумӣ барои пурра амалӣ намудани барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 15 миллиону 950 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. масъулини мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 5 бо ҷалби васеъи варзишгарон машқҳои дастаҷамонаро ба роҳ монд. ин раванд имконият медиҳад ки давоми рӯз машқварзон рӯҳану ҷисман солим бошанд. дар ин тадбири варзишӣ доираи васеъи наврасону ҷавонон иштирок карданд. ҳамарӯза мураббиёну машқварзони мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 5 шаҳри Душанбе фаъолияти кори худро бо иҷрои машқҳои дастаҷамона оғоз менамоянд, зеро ин амал метавонад шахсро давоми рӯз болидарӯҳ нигоҳ дораду ба саломатиаш манфиатовар бошад, чунки имрӯзҳо барои анҷом додани кору фаъолият ва зиндагии рӯзмарра ҳар як нафар худро бе технологияҳои замонавӣ эҳсос карда наметавонад, вале истифодаи он ба саломатии шахс, махсусан ба асаб ва ҳолати равонии инсон то ҳадде таъсир мерасонад. аз ин рӯ машғул шудан ба варзиш, хоса машқҳои пагоҳирӯзиву дастаҷамона ба солимии шахс манфиатовар мебошад. мо ҳар ҳафта мувофиқи нақшаи таълимӣ рӯзои шанбе дар муассисаи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 5 бо ҳамроҳии варзишгарон машқи пагоҳирӯзӣ баргузор мегардонем, чунки зебоии тавоноӣ аз варзиш аст ва мо мувофиқи нақшаи корӣ дар оянда низ идома медиҳем. дар ҳолати афсурдагӣ ягона роҳе ки метавонад гаронии кори асаб ва хастагии рӯҳиву ҷисмонии шахсро сабук намояд, машғул шудан ба варзиш ва интихоби тарзи ҳаёти солим ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳамагонро зарур аст ки мунтазам ба варзиши пагоҳирӯзӣ машғул шаванд. ташкили машқҳои дастаҷамона яке аз самтҳои фаъолияти масъулини муассиса аст. онҳо пеши худ мақсад гузоштанд ки новобаста аз оне ки варзишгарон шомили дастаҳои волейболу баскетбол мебошанд, бояд машқҳои варзишии пагоҳирӯзӣ барои варзишгарон ташкил карда шавад. боиси қайд аст ки ҳамагон низ метавонанд ҳамарӯза ба машқи пагоҳирӯзӣ ҷалб гарданд, зеро барои анҷоми ин амал дар шаҳр бо бунёди даҳҳо боғу гулгашт ва сабзазоркунии канори кӯчаву хиёбонҳо шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои оммавияти варзиш ва ҷалби сокинон ба тарзи ҳаёти солим ҳамасола тадбирҳои судманд меандешад. бунёди иншооти варзишӣ, хусусан ҳавзҳои шиноварӣ маҳз ба хотири солимгардонии ҷомеа нигаронида шудааст. аз ин рӯ пурсамар истифода бурдани ҳавзҳои шиноварӣ ба манфиати саломативу солимӣ мебошад. идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. шиноварӣ яке аз намудҳои варзиш аст ки барои барқарорсозии саломатии инсон фоидаи зиёд дорад. аз ин рӯ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар аксарият минтақаҳои мамлакат ҳавзҳои шиноварӣ бунёд гардидааст. аз ҷумла дар вилояти Суғд маҷмӯаи ҳавзҳои шиноварии 20-солагии Истиқлолият дар шаҳри Хуҷанд яке аз иншооти бузурги варзишии кишвар аст ки дар он пайваста мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ баргузор мегардад. дар ин баробар дар ин маҷмӯа варзишгарони зиёд мунтазам тамрин менамоянд. ин раванд имконият медиҳад ки ҳавзҳои шиноварӣ ба солимии ҷомеа саҳмгузор бошад. шиноварӣ гарчанде ки варзиш ҳам бошад, вай
با طرف‌های تبابتی دارد. نفس آدم را یعنی بقوت میکنه، شوش آدم را گوییم بقوت میکند. ما مربیان کوشش و حرکت میکنند که در آینده ورزش یعنی که شناوری را هم به درجه بالا همچون دیگر نمودهای ورزش برداریم و در مسابقه‌های آسیا، جهان، بازی المپیک یعنی که موفقیت‌های خوب سزاوار گردیم. در حوض شناوری در شهر خوجند همه شرایط مهیا است. آب‌ها تازه شده می‌ایستد، گرم شده می‌ایستد. حوض ما به مربی‌ها هستند که برای بچه‌ها شناوری یاد می‌دهند. طوری که مشاهده کرده شد در مجمع شرایطی مساعد موجود است و ورزشگران شناوری را می‌آموزند. باید قید نمود که شناوری از قدیم میان مردم تاجیک موقع خاص داشته. گذشتگان ما آموختن این نوع ورزش را به فرزندان خود تعلیم می‌دادند. مورد به ذکر است که سال 2017 کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شناوری را وارد بازی‌های ملی گرداند. شناوری چون دیگر نمودهای ورزش برای مردم تاجیک از قدیم واسطه بلند برداشتن سلامتی و آب و تاب بدن به شمار می‌رود. شناوری میان مردم تاجیک همچون هنر، صنعت ورزشی، مهارت مردانگی، جسارت و چالاکی به شمار می‌رود که جامعه امروزی تاجیکستان به آن توجه زیاد دارند. дар қароргоҳи конфедератсияи футболи осиё дар куала-лумпур маросими қуръакашии марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2022 доир гашт ки ҳарифони клубҳои тоҷикистон хуҷанд ва кумитаи марказии варзиши артиш муайян шуданд. мисли мавсими гузашта имсол низ дар минтақаи марказӣ ду гурӯҳ таъсис дода шуд. якеаш иборат аз 4 даста, дигараш аз 3 даста. барандаи медали нуқраи чемпионати тоҷикистон дастаи хуҷанд дар гурӯҳи F баромад мекунад. ҳарифонаш клубҳои Дордои Қирғизистон ва Копетдаг Туркменистон ҳастанд. дастаи нави ҷоми конфедератсияи футболи осиё кумитаи марказии варзиши артиши душанбе дар гурӯҳи Е бозӣ мекунад. барандаи медалҳои биринҷии чемпионати мамлакатро бозиҳо муқобили клубҳои Насафи Сагдияна Узбекистон, Олтин Асири Туркменистон ва Нефтчии Қирғизистон интизор аст. дастаҳои беҳтарини гурӯҳҳо дар финали минтақавии ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2022 вомехӯранд. ғолиби ин дидор ба даври дигар рохат гирифта $100,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷоизапулӣ дарёфт мекунад. зикр кардан ба маврид аст ки дар сурати ба Лигаи чемпионати конфедератсияи футболи осиё рохат гирифтани дастаи Насафи Қаршӣ дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2022 барандаи медалҳои нуқраи чемпионати Узбекистон Сагдиянаи Ҷизах ширкат мекунад. агар Насаф натавонад ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои конфедератсияи футболи осиё роҳ ёбад, пас иштирокашро дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё идома медиҳад. дар шаҳри Хоруғ миёни ҷавононе ки дар ташкилоту муассисаҳо фаъолият менамоянд мусобиқа аз намуди футболи хурд доир гардид. ин иқдомро раисати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон роҳандозӣ намуд. тавре ки мушоҳида карда шуд, таваҷҷӯҳи сокинон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим зиёд аст. мусобиқаи мазкур таи 2 ҳафта дар сатҳи хуби ташкилӣ сурат гирифта, дар он беҳтарин бозингарон сабқати футболро созмон доданд. гузориш дар ин раванд. имрӯзҳо бозии футбол варзиши рақами якум эътироф гардидааст. ҳамин аст ки дар қаламрави мамлакат аз ин намуд мусобиқаҳо доир карда мешавад. бо ба даст омадани шароити мусоид дар шаҳри Хоруғ дар фасли зимистон низ мусобиқа аз намуди футболи хурд гузаронида мешавад. ин навбат дар маҷмаи варзиши шаҳр бо ибтикори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ин намуд мусобиқа сурат гирифт ки дар он кормандони муассисаҳои амалкунанда миёни ҳам сабқат карданд. дар бозии ниҳоӣ дастаи донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба номи Моёншо Назаршоев ва дастаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят ки дар марҳилаҳои пешин бо ҳамаи дастаҳо дастболо гардида буданд, миёни ҳам мусобиқа карданд. бозӣ шавқовар сурат гирифта, дар он варзишгарон маҳорати баланди варзишӣ нишон доданд. ҳадаф аз ташкили мусобиқаи варзишӣ ҷалб намудани ҷавонон ба варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим маҳсуб меёбад. дар мусобиқа 14 даста иштирок карданд ва дастаи раёсати кор бо ҷавонон варзиш вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дастаи донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба бозии финалӣ рохат гирифтанд. ва чӣ хеле ки шумо мушоҳида намуда истодед, бозӣ карда истоданд. бозӣ бисёр дар як сатҳи баланд қарор дорад. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабиниҳо
جلب هرچی بیشتر جوانان به ورزش سالمی جامعه میباشد. ریاست کار با جوانان ورزش من بعد نیست در آینده کوشش می‌نماید که چنین مسابقه ها رو در حدود ولایت زیادتر برگزار نماید. بازی این دسته ها دیدنی صورت گرفت و دسته دانشگاه دولتی شهر خاروق به نام مویانشو نظرشایف با حساب 5-4 غالب مسابقه گردید. بعد انتهای بازی مسئولین ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت مختار کوهستان بدخشان همه شرکتداران و غالبان را تبریک نمودند. گفته شد که در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان با استفاده از شرایط ارزنده همه گونه نمود ورزش مرحله به مرحله عمومی گردیده ایستاده است که در سرگاه آن فوتبال می‌ایستد. دسته مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خاروق جای سیوم، بازیگران ریاست کار با جوانان و ورزش مقام دوم و دانشجویان دانشگاه دولتی شهر خاروق به نام مویانشو نظرشایف زینه اول را صاحب گردیدند که در وضعیت تنتنوی به حاضرین مدال و افتخارنامه و تحفه‌های تأسیس داده قدردانی کرده شد. همزمان جام مسابقه نصیب بازیگران زینه اول گردید. ورزش وسیله است که انسان را از کارهای نامطلوب باز می‌دارد. در این برابر ترغیب و تشویق ورزش و طرز حیات سالم با مقصد تحکیم سالمی و نیرومندی راه‌اندازی کرده می‌شود. همین است که امروزها در دایره این مقصد در مملکت فدراسی‌های گوناگون ورزشی عمل می‌کنند و در سالمی جامعه سهم می‌گذارند. یکی از آنها این فدراسیون کاراته جودوکان میباشد. فدراسیون کاراته جودوکان نیز از فعالیت خود در سال سپری شده نتیجه گیری نمود. مسئولین نخست مورد برد و باخت فعالیت ورزشکاران در سال 2021 سخن گفتند. اطلاع داده شد که سال 2021 ورزشکاران این فدراسیون در مسابقه های ولایتی، جمهوریوی و منطقوی، چهاربینی های عمومی ورزشی و دیگر چهاربینی هایی که بخشیده به جشن و مراسم ها برگزار گردیدند فعالانه شرکت ورزیده 80 مدال طلا، 120 مدال نقره و 180 مدال برنجی به وطن آوردند. اولهای سال 2021 ورزشکاران فدراسیون زیاده 300 نفر بودند. عین حال باشد در جنبست سال 2021 زیاده 400 نفر را در بر میگیرند. ورزشکاران فدراسیون در تمام چهاربینی‌های ورزشی، چهاربینی‌های فرهنگی که از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت گذرانیده شد فعالانه اشتراک کردند. ورزشکاران و مربیان فدراسیون کاراته صاحب سپاسنامه مقامات اجرایی حاکمیت ولایت سوخت گردیدند. مقصد و هدف فدراسیون کاراته در جمهوری تاجیکستان جلب نورسان و جوانان به ورزش و تربیت جسمانی می باشد. ما در آینده کوشش میکنیم که برای تشویق و ترغیب ورزش در جامعه سهم خود را گذاریم. بنابر اطلاع مسئولین فدراسیون سال روان در شهر و ناحیه‌های جبار رسولوف، سپیتامن، دیوشتیچ، ظفرآباد ولایت سوخت گروه‌های نو تأسیس داده شد که به این گروه‌ها کودکان و نورسان فرا گرفته شدند. هدف اساسی مسئولین این پیش از همه جلب ساکنان به ورزش، تحکیم طرز حیاتی سالم در جامعه و آماده نمودن ورزشکاران با مهارت برای اشتراک در مسابقه‌های وطنی و بین‌المللی میباشد. چنانه که اطلاع داده شد در سال جاری فدراسیون تصمیم گرفته است همکاری را با والدان و آموزگاران ورزشکاران تقویت بخشیده برای بالا بردن مهارت ورزشی و دانش و آداب نورسان نیز تدبیرهای سودمند اندیشد. همزمان اقدام دیگر فدراسیون جلب جوانان سن دعوتی رایگان به محفل‌های ورزشی فدراسیون مذکور میباشد. намояндаи кишвари Украина Элина Свитолина ба даври сеюми чемпионати кушоди Австралия оид ба теннис баромад. Дар бозии даври дуюм теннисбози украинӣ Армони Тани фаронсавиро дар варзишгоҳи Мелбурн Парк Маргарет Корт Арена шикаст дод. вақти ҳисоби 6-3, 5-7, 5-1 ба нафи Свитолина бозӣ боздошта шуд ва Армони Тан ба хотири ҷароҳат рақобатро идома дода натавонист. дар даври сеюм варзишгари украинӣ бар муқобили намояндаи кишвари Беларус Виктория Азаренко вориди кор мешавад. нафаре ки дар навбати худ намояндаи кишвари Швейтсария Хил Белен
Тайхаманро бо ҳисоби 6-1, 6-2 мағлуб намуда буд. ғолиби феълии чемпионати кушоди Австралия оид ба теннис дар рақобатҳои инфиродии занона бошад, намояндаи ҷопон Наома Осака мебошад. дар 10 солаи охир дар муассисаҳои таълимӣ ба раванди дарси тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аҳамияти махсус дода мешавад, зеро варзишу солимӣ дар замони имрӯз аз равандҳои асосӣ ба шумор мераванд. дар ин баробар барои гузарондани дарси тарбияи ҷисмонӣ дар таълимгоҳҳо шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ имконият фароҳам меорад, ки шавқу ҳаваси кӯдакону наврасон ва ҷавонон ба варзиш бештар гашта, онҳо минбаъд ба тарзи ҳаёти солим рӯ оранд. соласол таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати соҳаи маориф зиёд гардида, дар баробари дигар фанҳо ба баргузории дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ низ аҳамияти махсус зоҳир карда мешавад. айни замон дар ҳудуди вилояти Суғд 944 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият доранд, ки дар онҳо 579504 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят 444 толор ва 878 майдончаи варзишӣ мавҷуд буда, дар онҳо 1520 нафар омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ ба хонандагон машқу тамрин медиҳанд. танҳо дар солҳои аз 2018 то 2021 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят 35 иншооти замонавии варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст, ки ин барои ҷалби кӯдакону наврасон ба варзиш заминаи мусоид гузошт. منتظم درس‌های تربیت جسمانی در مکتب می‌گذارند. همه شرایط‌ها در مکتب مهیا می‌باشند. میدانچه ورزشی، تالار ورزش، هر گونه اسباب‌ها برای مشغول شدن به ورزش فراهم آورده شده‌اند. اگر ما از خردسالی به ورزش مشغول شویم، تن ما سالم می‌شود و آینده مهر ورزش در دل ما جا می‌شود. дар қиёс ба солҳои пешин, айни замон баргузории дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ беҳтар гардида, устодону хонандагон иншоотҳои варзишии муассисаҳои таълимиро самаранок истифода мебаранд. иштироки фаъолона ва нишон додани маҳорати хуби варзишии хонандагон дар чорабиниҳои варзишии минтақавӣ, шаҳрию ноҳиявӣ ва вилоятӣ бозгӯи он аст, ки имрӯз ба фанни тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба ин фан шавқу ҳаваси зиёд доранд. дар муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд толори варзишие, ки ба замона ҷавобгӯ аст, бисёр пӯшида ба истифода дода шудааст ва шароитҳои хеле хуб фароҳам оварда шудааст, то ки насли наврас хонандагони мо ба варзиш машқ карда ҳаёти худро, зиндагии худро боз хубу зебо карда ба варзиш меҳру муҳаббат пайдо кунанд. ин хеле хуб аст, ки ҷавонони мо ба варзиш солҳои охир бисёр таваҷҷӯҳ ба оварда дар мусобиқаҳо бисёр хуб иштирок мекунанд. мо барои ин бисёртар бояд ки ҳаракат намоем, ба ин самт бисёртар аҳамият диҳем. дар самти баргузории дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва истифодаи самараноки иншоотҳои варзишӣ албатта баъзе камбудию норасоиҳо низ мавҷуданд. дар баъзе минтақаҳо ҳолати номусоиди иншоотҳои варзишӣ, нарасидани лавозимоти варзишӣ, сардии толорҳо ва набудани омӯзгорони тахассусӣ шояд мушоҳида карда шавад, вале ин нишондод сол аз сол кам гардида истодааст. афсус, ки бо баробари ҳар як дастоварду пешравӣ дар баъзе самтҳои анамин варзиш баъзе камбудиҳо ҳам дида мешавад. инҳо камбудиҳое, ки масалан нарасидани баъзе ашёҳои варзишӣ ё ба талаботи замонавӣ ҷавоб надодани баъзе варзишгоҳҳо мебошад. бо вуҷуди ин мо ҳама вақт кӯшиш ба хайр карда истодаем, ки баҳри анамин рушди тарбияи ҷисмонӣ, баҳри баланд бардоштани самти варзиш ҳаматарафа меҳнат ва фаъолият бурда самти варзишро дар миқёси вилоят, дар миқёси шаҳри Хуҷанд баланд бардорем. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии маркази вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд 36 толори замонавӣ ва 41 майдончаи варзишӣ мавриди истифода қарор доранд, ки дар онҳо 45 нафар омӯзгорони тарбияи ҷисмонӣ аз рӯи ихтисос фаъолият мебаранд. масъулини риёсати маорифи вилояти Суғд тасмим гирифтанд ба ин масъала таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, хонандагонро беш аз пеш ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалб намоянд.
ба андешаи ман дар муассисаҳои таълимӣ фақат ба таълими фанҳои асосӣ ба монанди забони русӣ, забони тоҷикӣ, математика, география, физика, таърих ва дигар фанҳо аҳамият дода оиди таълими тарбияи ҷисмонӣ аз ёд баровардан лозим нест. Чунки он хонандае ки ба мактаб меояду фақат ба фанҳои дақиқ ё ба фанҳои табиӣ риёзӣ аҳамият медиҳад, ҷисман солим намешавад. Ба тарбияи ҷисмонӣ диққати аҳамияти калон додан лозим аст. Барои ҳамин низ мо дар гимназияи худ низ тасмим гирифтем ки баҳри иҷроиши дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои муаззами миллат президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон ки дар чандин баромадҳояшон таъкид менамоянд ки ба рушди тарбияи ҷисмонӣ аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, ба варзиш аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, иҷро карда истода. Имрӯз мана дар муассисаи мо толори васеи варзишӣ ташкил карда шудааст ки дар он хонандагон ҳам дар давоми дарсҳо ва ҳам дар вақтҳои танаффус ба варзиш ҷалб карда мешаванд. Ба ғайр аз ин маҳфилҳои варзишӣ ба монанди футбол, шоҳмотбозӣ ташкил карда шудааст ки дар он хонандагон бо майлу рағбати калон иштирок мекунанд. Барои ҳамин ҳам бояд ки тарзи ҳаёти солим дар мадди аввал дар муассисаҳои таълимӣ бошаду хонандагон ба варзиш ҷалб карда шаванд. агар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шаванд, шавқу ҳаваси хонандагон ба варзиш зиёд гардида, онҳо минбаъд тарзи ҳаёти солимро интихоб менамоянд. дар баробари ин, вақте ки кӯдакону наврасон аз хурдсолӣ ба варзиш меҳр пайдо мекунанд, шояд оянда аз байни онҳо парчамбардору қаҳрамонҳо ба вой расида кишвари азизамонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоянд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиори худ намоед.